Муассисаи давлатии осорхонаи маданияти мусиқӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ бо қарори Совети вазирони ҳамон вақта дар соли 1989 бо иқдоми духтари бастакор композитор Зиёдулло Шаҳидӣ таъсис ёфтааст. Аз соли 1989 то ин дам давоми 32 соли фаъолияти кории худ осорхонаи маданияти мусиқӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ як макони илму фарҳанг, маконест ки аҳли илму адаб, аҳли илму фарҳанг ҷамъ омада дар чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ барои рушду нумӯи фарҳанги тоҷик, санъати тоҷик ва мусиқии касбии тоҷик саҳми босазо доранд ва хизматҳои арзанда мекунанд. Аслан бинои осорхона аз соли 1952 сохта шуда ва то дами вопасини ҳаёт устод дар ҳамин хонадон зиндагӣ карданд. Асарҳои эҷодии гуногунжанрро эҷод намудаанд. Асарҳои эҷод кардаи устод Зиёдулло Шаҳидӣ зиёда аз 300 ададро ташкил медиҳад, ки аз ин ҷумла ду операи бузургҳаҷм, якчанд асарҳои симфонӣ, романсҳо, сурудҳо ва таронаҳоро ташкил медиҳанд. Устод Зиёдулло Шаҳидӣ зодаи шаҳри Самарқанд буда, фаъолияти оҳангсозӣ, фаъолияти ҳунарнамоӣ ва фаъолияти навозандагии он ба солҳои 1930 асри гузашта марбут аст ва аз соли 1940 бо таъсиси Иттифоқи композиторони Тоҷикистон фаъолияти устод Зиёдулло Шаҳидӣ дар самти эҷодкорӣ пурратар, фарохтар ва зиёдтар гардид. Аслан устод Зиёдулло Шаҳидиро яке аз поягузорони мусиқии касбии тоҷик меноманд. Бо созмон ёфтани Иттифоқи композиторони Тоҷикистон Зиёдулло Шаҳидӣ бо Фозил Солиев, Сергей Баласанян, Шарофиддин Сайфиддинов, Шоҳназар Соҳибов, Шарофиддин Сайфиддинов ва чанде дигарон ҳунармандон, эҷодкорони ҷавони тоҷик дар бунёди мусиқии касбии тоҷик асос гузоштанд ва то ин дам асарҳои эҷод кардаи онҳо на танҳо дар дохили Тоҷикистон, балки тамоми аксари давлатҳои ҷаҳонро фарогир шудааст. Хонае ки мо ҳузур дорем, чӣ гунае ки қайд кардем, мансуб ба собиқ хонаи устод Зиёдулло Шаҳидӣ ҳастанд ва ин маконе ки ҳозир ҳузур дорем, ин даҳлези хона аз суратҳое ки аз соли 1929 то ин дам аз овони ҷавонӣ ба давраи фаъолияти касбии эҷодкорӣ сар кардан оғоз мегардад. Ҳунарнамоии устод дар соли 1929 дар саҳнаи шаҳри Самарқанд дар инҷо нишон дода шудааст. Аслан устод аз овони хурдӣ, аз синни 9солагӣ ба навохтани якчанд асбобҳои анъанавии қадимаи тоҷик шуғл доштанд, даст доштанд дар навохтани най, тамбур, дутор ва шашмақомро дар айёми ҷавонӣ бисёр ки аз худ карданд ва маҳз дар оянда дар даврони ба фаъолияти мусиқии касбӣ шурӯъ намуданд, маҳз аз сарчашма аз шашмақом гирифта фарогиртар шуданд ва он асарҳое ки офариданд заминаи миллии тоҷикӣ дошта то ин дам дар бисёре аз давлатҳои ҷаҳон паҳн шуданд. Новобаста ба он ки устод ба фаъолияти ҳунармандиву навозандагиву эҷодгароӣ машғул буданд, дар фаъолияти ҷамъиятии давлатӣ ҳамон вақтаи Республикаи Советии Социалистии Тоҷикистон низ иштирок доштанд. Бевосита аз соли 1947 то соли 1957 чор маротиба депутати Совети Олии Шӯрои Олии Республикаи Советии Социалистии Тоҷикистон буданд, ки ин шаҳодатномаҳо депутатӣ далели иштироки фаъолонаи устод дар фаъолияти сиёсиву ҷамъиятии давлати Тоҷикистон аст. Аслан суратҳо, ки аз соли 1922 то имрӯз маҳфуз нигоҳ дошта мешаванд, аксҳои намояндагони илму фарҳанг, адибон, нависандагон, олимон ҷаварӣ шудааст. Утоқе ки алон ҳузур дорем, мансуб ба утоқи кори устод Зиёдулло Шаҳидӣ ҳастанд, ки давоми солҳои тӯлонӣ дар ҳамин хона, дар ҳамин бино асарҳои мусиқии худро эҷод карданд. Дар ин расмҳое ки мебинед, падари устод Зиёдулло Шаҳидӣ, устод Муқаддасхон, ки аз аҳли ҷадид буданд, аз аҳли фарҳанг буданд, ин модари Зиёдулло Шаҳидӣ, ино ҳамсарашон Марҳабо Шаҳидӣ, ки давоми солҳои зиндагии хеш дар айёми эҷоду дар айёми эҷодкориҳо, дар вақти навиштани асарҳои мусиқиву эҷодӣ ҳамроҳ кӯмак мекарданд ва дастгиру мададгори ҳамдигар буданд. Китобҳое ки манзури шумо аст, аслан аз маснавии маънавӣ, байтҳои Ҳофизу Бедилу Хайём иборат буда, дар солҳои ҷавонӣ ки устод тариқи бо алифбои форсӣ мехонданду менавиштанд, инҳоро аз бар карда ва дар айёми навишти мусиқии эҷодии худ аз инҳо ҳам истифода мекарданд. Дар ин тараф манзур китобҳое ҳастанд, ки пурра ба фаъолияти касбии мусиқӣ вобаста буда, мусиқӣ ҳам миллӣ ва ҳам даврони шӯравӣ ва ҳам аслан тамоми ҷаҳонро дар бар мегирад, ки дар айёми эҷоди асарҳои мусиқӣ истифода бурда мешавад ва кӯмаки калон ҳам мекунад. Толоре ки ҳузур дорем, мансуб ба асбобҳои толори асбобҳои миллӣ номгузорӣ шудааст, чунки дар ин ҷо 39 адад асбобҳои миллии анъанавии тоҷикӣ ва якчанд намуд асбобҳое ки тавассути дӯстону алоқамандону шиносону наздикон ба осорхона тӯҳфа шудаанд, ҷойгир карда шудаанд. Асбобҳои миллӣ дар девол овехта мақом ва манзалати хосаро доро мебошанд, чунки тамбури ака Шариф Ҷураев аз тарафи ҳамсарашон ба осорхона тӯҳфа шудааст, тамбури Шоҳназар Соҳибов, маъруфу машҳури композитори тоҷик, ба осорхона тӯҳфа шудааст ва ғиҷаки Фозил Солиев, ки инҳо ҳам яке аз бунёдгузорони мусиқии касбии тоҷикӣ дар Тоҷикистон буданд, дар осорхона аз тарафи наздикону аҳли оила тӯҳфа шудаанд. Азбаски осорхона бо ташкилотҳои хориҷии муқими Тоҷикистон, аз ҷумла сафоратхонаҳое ки дар Тоҷикистон фаъолият мекунанд, ҳамкориҳои қавию судманд дорад ва созҳои мусиқӣ, ситори ҳиндӣ, чанги ҳиндӣ, гармоникаи ҳиндӣ ва таблҳои ҳиндӣ аз тарафи сафорати Ҳиндустон соли 2002 тӯҳфа шудагӣ ҳастанд. Аслан дар бораи операи Кобдев омадан, ки чӣ гунае ки суҳбат кардем, соли 1960 рӯи саҳна омадааст ва мансуб ба Мирзо асари овозадори ирфони Мирзо Абдуқодир буда, аз бо либреттои Абдусалом Деҳотӣ соли 1960 рӯи саҳнаи театри тоҷик омад. Ду порча аз операи Комдив омадан дар оркестри симфонии Моцарти Британияи Кабир ба намоиш дода шуд соли 2016. Ду порча аз операи Комдив омадан соли 1917 дар театри симфонии Чайковский шаҳри Москав ба намоиш гузошта шуда, аз тарафи мухлисони сершумор баҳои баланд сазовор дониста шуд. Хонае ки мо ҳузур дорем мансуб ба фонотека номгузорӣ шудааст ва дар асл як махзани сабти овози мусиқии ҷаҳонӣ жанрҳои гуногун дар намуди пластинкаҳо, фитоҳои сабти овоз, кассетаҳо, дискҳо ва дигар асбобҳои электронӣ маҳфуз нигоҳ дошта мешаванд. Зиёда аз 400 адад пластинкаҳои сабти овози мусиқии ҷаҳонӣ гирдоварӣ шудааст ва зиёда аз 250 адад кассетаҳои сабти магнитофонӣ маҳфуз нигоҳ дошта мешаванд, ки бо даст додан бо ин шароити мусоид фароҳам овардан бо иқдоми кормандони осорхона ҳама ин асарҳои мусиқӣ тариқи рақамӣ гузаронда мешаванд ва ба мардуми Тоҷикистон ва берун аз он намоиш дода мешаванд. Дар муносибатҳои фарҳангии осорхона ба дигар давлату мамлакатҳои ҷаҳон хеле хуб густариш ёфта, аз ҷумла фаъолияти ҳамкориҳо бо давлати Россия, Озарбойҷон, Туркменистон, Узбекистон, ба Аврупо ва Канада хеле хуб ба роҳ монда шудааст. Асарҳое ки болои мизи корӣ қарор доранд зиёда аз 102 асари эҷодии устод Зиёдулло Шаҳидӣ дар бар мегиранд, ки соли гузашта дарёфт шуданд ва бо кӯмаку бо дастгирии мутахассисони соҳае ки аз илми нота бархурдоранд таҳқиқ меёбанд, таҳрир меёбанд ва дар оянда манзури шумораи зиёди тамошобинони Тоҷикистон гардонида мешавад. Хонае ки ҳузур дорем асосан аз расмҳо, аксҳо, портретҳои шахсони шинохтаву барҷаста, ки дар мусиқии касбии тоҷик саҳми арзанда доштанд, иборат буда: Рено Ғалибова, Аҳмад Бобоқулов, артисти халқии СССР, Тӯҳфа Фозилова, Ҳанифа Маълонова, Барно Исҳоқова расму аксҳои онҳо ҷойгир шудааст ва дар ҳар як ҷамъомад ё ки ташрифи меҳмонон аз ҷумлаи донишҷӯёну мактаббачагону ва дигар нафароне ки аз дохил ва хориҷи кишвар ташриф мебаранд, муаррифии ҳар як сурат сурат мегирад ва мақому мартабаи ҳар як ҳунарманд, ки дар бунёди мусиқии касбии тоҷик ширкат доштанд, муаррифӣ мегардад. Расме ки мебинед, ин аввалин донишгоҳи санъат дар шаҳри Самарқанд дар соли 1929, ки бо дастгирӣ бо иқдоми фитрат ва фарҳангпарвари Рус Миронов таъсис дода шудааст ва замина барои мусиқии касбӣ ҳам дар Самарқанд ва дар оянда дар Душанбе низ такони бузург бахшид ва тавассути ин донишгоҳи санъат муяссар шуд, ки ҷавонони ҳунарманди тоҷик низ аз ин баҳравар гарданд, омӯзанд ва мусиқии касбии тоҷикро ба дараҷаи арши аъло муаррифии ҷаҳониён гардонанд.